дафтари матбуоти Кремлин гуфт, рӯзи 5 октябр президентони Русия ва Тоҷикистон Владимир Путин ва Эмомалӣ Раҳмон вазъ Афғонистонро баррасӣ карданд. Ин нахустин суҳбати телефонии ду раҳбар баъди поёни моҳи сентябр аз ҷониби як мақоми Вазорати умури хориҷии Русия ба мусолиҳа даъват кардани Душанбе ва ҳукумати Толибон мебошад. Маълум нест, ки оё президенти Русия, ки бархилофи раҳбари Тоҷикистон аз ҷонибдорони муколама бо Толибон аст, ин навбат шахсан президент Эмомалӣ Раҳмонро ба тағйири мавқеаш дар нисбати мақомдорони кунунии Кобул даъват кардааст ё не. Дар хабари расмии Кремлин омадааст, ки ду раҳбар таҳаввулоти ахири Афғонистонро баррасӣ карда мувофиқа намуданд, ки дар тамоси доимӣ хоҳанд буд. Русия гуфтааст, тамоюли мутақобила ба тақвияти ҳамаҷонибаи шарикии стратегӣ дар робити Тоҷикистону Русия таъкид гардид. Дафтари матбуоти президенти Тоҷикистон дар робита бо ин хабар гуфтааст, ки тамаркузи вижа ба масоили тақвияти ҳамкориҳои дуҷониба дар масъалаи амниятӣ, ба вижа таҳкими моддиву фаннии сарҳади Тоҷикистон ва Афғонистон бо назардошти вазъи тағйирёбанда дар Афғонистон карда шудааст. Суҳбати ду раҳбар дар зудрӯзи 69-уми Эмомалӣ Раҳмон баргузор гардид ва президент Путин дар барқияи табрикотиаш қабл аз ин саҳми раҳбари Тоҷикистонро дар таъмини амнияту субот дар Осиёи марказӣ ситоиш кардааст. Зимнан президенти Тоҷикистонро дар ин рӯз раҳбарони дигари сиёсии кишварҳои хориҷӣ ҳам таҳният гуфтанд.